ҳамасола санаи 15 март чун рӯзи байналмилалии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон таҷлил карда мешавад. бахшида ба ин рӯз аз санаи 3 март то 10 марти соли равон дар шаҳри Исрафшан вохӯрӣ бо толибилмони муассисаҳои таълимии давлативу ғайридавлатӣ, гимназияву литсейҳо ва донишҷӯёни коллеҷи тиббӣ гузаронида шуд. санаи 12 март бо намояндагони раёсати хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд, мутахассисони маркази стандартизатсия, метеорология, сертификатсия ва нозороти савдо ва сарраёсати хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар вилояти Суғд рейди муштарак гузаронида шуд. дар ин рейд намояндагон аз маркази савдо, мағозаҳои фурӯши маҳсулоти хӯрока, дорухона ва ошхонаҳо дидан намуданд. ҳангоми боздид аз мағозаи Авиз ва Ваҳдат чандин мушкилоте ҷой доштанд ки масъулин бо корҳои фаҳмондадиҳӣ вазифадор намуданд ки дар муддати кӯтоҳ ин мушкилотҳоро бартараф kunанд. ҳамчунин ба сатҳу сифати хизматрасонии мағозаи Авиз ва Ваҳдат кормандони раёсати хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд баҳои хуб доданд. дар мағозаи Авиз 12 нафар ба ҷои корӣ ва дар мағозаи Ваҳдат 6 нафар ба ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. Олимҷон Ёқубов, роҳбари мағозаи Ваҳдат, зикр кард ки дар мағоза кормандон бо нишонаҳои сари синагӣ либосҳои ягонаи корӣ таъмин буда ҳамаи шароит ба харидорон пешниҳод карда шудааст. фаҳмидем ки 15 март рӯзи байналмилалии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон, албатта кӯшиш мекунем ки ҳамин барои мардум бисёртар форам бошад, нархҳо арзон бошад, дастрас бошад, сифати маҳсулот баланд бошад. ҳаракат мекунем ки муҳлати ҳамин гузошташуда ба фурӯш гузорем, муҳлаташ нагузарад, мардум ба нафурод ин хел харид набошад. барои ҳамин мо ҳаракат мекунем ки талаботи мардумро қонеъ гардонем. рейди муштарак дар ошхонаи Фаровон ки барои 150 ҷои нишаст муайян шудааст гузаронида шуд. ҳангоми мушоҳида танҳо ба навиштаҳои номгӯи хӯрокҳо, яъне меню ирод гирифта шуд. Машҳура Узбекова, мутахассиси пешбари раёсати хадамоти зидди инҳисорӣ дар вилояти Суғд, ба роҳбарияти ошхонаи Фаровон маслиҳат дод ки ба риояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон дар масъалаи интихоби номгӯи хӯрок, вазни он ва сифат таваҷҷӯҳи ҷиддӣ диҳад. ҳамчунин корҳои фаҳмондадиҳӣ дар дорухонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Авиз ки воқеъ дар беморхонаи Авиз ҷойгир аст, доир гардид. дар рафти рейд камбудиҳои ошкоршударо намояндагони ниҳоди назоратӣ ба роҳбарони муассисаҳои хизматрасонӣ барои ислоҳаш таъкид намуданд. зикр гардид ки рейди муштарак ба хотири ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ҳамасола дар ҳар як шаҳру ноҳияҳо гузаронида мешавад. гузориши Сейдмухтор Сейданвар аз шаҳри Сарафшан барои барномаи иттилоотии хабар.